раҷабалӣ одинаев раиси зиндонии ширкати умед ҳашду8аш даргузашт одинаев ки ба б8 соли зиндон маҳкум шуда буд як моҳи охир дар бемористони ёрии таҷилӣ дар душанбе аз захми меъда табобат мегирифт пайвандони раҷабалӣ одинаев дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфтанд ӯ баъдаз зуҳри ҳафту апрел дар бемористон даргузашт ва ҷасадашро ба зодгоҳаш интиқол доданд ба гуфтаи онҳо маросими видо ва дафни раҳбари пешини ширкати умед ҳаштоду ҳашт рӯзи ҳашту апрел дар деҳаи дараи калоти ноҳияи ҳамадонӣ баргузор мешавад раҷабали оддинаевро моҳи марти имсол баъди бад шудани вазъи саломатиаш дар зиндон ба бемористони ёрии таҷилӣ дар шаҳри душанбе интиқол доданд пизишкони беморхонаи ёри таҷилӣ қаблан гуфта буданд раҷабалӣ одинаев аз солҳои пеш дарди меъда доштааст ва ин беморӣ дар зиндон хуруҷ кардааст ба қавли пизишкон ӯро ҷароҳӣ карда буданд молики ширкати умед ҳаштоду ҳашт соли дуазрҳбдаҳ баъди як интиқоди раиси ҷумҳур аз кораш боздошт ва бо ҷурми тасарруфи молу мулки давлатӣ ва ҷиноятҳои дигари иқтисодӣ ба бстҳашт соли зиндон маҳкум шуд аммо наздиконаш ин айбномаро беасос ва ҳукми додгоҳро бераҳмона номида буданд дар аввал мақомот раҷабалӣ одинаевро барои барнагардонидани садҳафтоду як миллион сомонӣ пули сохтмони ниругоҳи роғун ки вазорати молияи тоҷикистон ҳамчун қарз ба ширкати ӯ дода буд айбдор карданд сипас ба парвандаи ӯ дуздии моликияти давлатӣ ва исрофкорӣ ҳамзам шуд наздиконаш айбномаи ӯро рад карда гуфта буданд агар одинаевро озод кунанд ӯ метавонад бо фурӯши амволаш қарзи ниругоҳи роғунро баргардонад аммо мақомот ин пешниҳодро рад карданд бо зиндони шудани раҳбараш ширкати умет ҳаштоду ҳашт ки яке аз се ширкати калони воридкунандаи маводи сухт ба тоҷикистон буд тақрибан аз байн рафт ҳумед ҳа8 бо газпроми русия ва ширкати хусусии фароз дар рақобат қарор дошт бархе аз коршиносон рақобат бо фарозро сабаби асосии зери фишор афтодани ин ширкат номиданд